Ассалом духтарако, созед нағзаин саломатиё хуба ина марҳамат бисёриё вай пурсида буданд. Рулон марҳамат ина доингои фасон гулои хушрӯ рулон кати касседа дар корай метавонанд дархост кунанд дар равакак доставкатон мекунанд. 370 сомонаи донааш касе опта мегира бо арзон мешава. Бинед чӣ қадр хушрӯ. Як рулонда 25 метр дора, яъне 8 либоси 3 метра меброяву 1 метраш мемона. Хулас кадомаш дар кора инама якта ба якта шумода нишон метам галоша. Тамошо кунен, интихоб кунен, маҳқултон шид, скриншот кунен, партоен дарав доставкатон мекунанд. Мана тигри мепурсиден, ҳозир ай тигри чанд гилай дигарошам нишонтон метиҳам. Гилои ипек аста, ина тигри ҳаста, ира бинен савзшам хушрӯа. Фасонаго зибо фиолетовшам аст, ба фикрам нишонтон метам, ҳатман тамошо кунен. 370 сомон як рулонош, нархи як рулони паплини доинг тамошо бино, нархи донааш. Касе ки мисол рулон бисёр мегира, ино бо арзон мешаванд. Марамат рақамо аст дар рӯи экран, муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. Як чиз дига духтаро, касоне ки метраки гирифтаниян аз 4 либос боло ина доставка мекунанд, 50 сомон меғалта нархи як либосаш. Вақти рулон мегирен ба фикрам 46 сомон меафта, 370 сомон да 25 метр. Хулас да 25 нами метри вай чӣ меган доинг. Бинед чӣ қадр хушрӯ. 25 метраш 8 либоси 3 метра меброяву 1 метраш зиёдӣ мекунад. Хулас ина марамат метавонен интихоб кунен. Гилора бинед, ина гилоям ҳамаш гилои ваян. Ипекои глипек будку, анам хеле глипекои фасонай бисёр барои асосан занакода монданда мегиранд. Ту ёда занои калонда, калонсолода марамат ҳам гили хушрӯ майдаш ҳастай, ҳамина гили модарона ҳастай. гуфти гапо кадомаша мебинен, ина тамошо кунен духтарако, интихоб зиёдай. ҳозирашда нарх ҳами хелай, ояндада шояд ки ино бо қимат мешаванд. Барои ҳавай ина агар дар кортон боша, ҳозир тамошо кунен, интихоб кунен, дарав доставщик бурда шумода расона. Мана аз ҳами рулоное ки дидестен кадом меша ки мебинен тамошо бино метракам метиян, лекин аз 4 либос боло. Мана ин либосошам бинед чӣ қадр хушрӯ. Бинед чӣ қадр хушрӯ, фасон, ҳамаш паплинакои доинг. Талабгорои паплини доинг бисёрай. Барои ҳавай хостум рулон шумода пешниҳод кунам. Марамат касе рулонгирай метавонен вай кунед, интихоб кунен. Мана ишаишта хушрӯ, ишаишта хушрӯ. Диден чӣ қадр фасончаяне ва ира бинен аҷоиб ангулош. Марамат духтаракои азиз, интихоб кунен, дар равакак шумода доставка мекунанд. Мана